тоҷикистон дар фурудгоҳҳои байналмилалии кишвар ва истгоҳи роҳи оҳан бо муҳоҷирон корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монданд. Ба онҳо аз ҷумла гуфта шуд, ки дар ҳолати зарур набудан ба қаламрави Русия сафар накунанд. Дар ин бора хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар сомонаи худ хабар додааст. Дар иттилоия омадааст, ки масъулон ба муҳоҷирони корӣ аз ҷумла доир ба омодагии пеш аз сафар, тағйирот дар қонунҳои Русия ва гирифтани патент маълумот доданд. ҳамзамон мақомоти тоҷик ба он таъкид мекунанд, ки бинобар расонаӣ гардидани рӯйхати шаҳрвандони назоратшаванда, талоши қалобон барои сӯистифода аз вазъият ва дарёфти маблағи муфт аз ҳисоби муҳоҷирони меҳнатӣ зиёд гардидааст. Дар ин байн Радиои Озодӣ тақрибан ҳамарӯза аз корбарон дар бораи боқӣ мондани мушкилот ҳангоми вуруд ба Русия аз фурудгоҳҳои ин кишвар наворҳо дарёфт мекунанд. Аз ҷумла дар наворе, ки рӯзи 13 январ ба дасти мо расид, муаллиф даҳҳо ҷувздонеро нишон медиҳад, ки дар фурудгоҳи Жуковски Маскав дар интизори соҳибонашон мебошанд. Мардума дар Жуковски қабидагиан намедонам сабабш чия 2-3 соат чи намо қамардуми на 3 соат зиёд чи намо қамардум я 80% ҳама дар дирин маҳкамай 3 соат чи ҷида дорем намедонем сабабш чия сар наметаиш кара намебрурам россиянои нама россиянам худам бромадам рафтам озод свободна якуму чират бромадагим телефонҳоро дона ба дона проверка кардесиян телефон кофтесиян я мардум мена сумкоша ҳама да берун фур додаги хичо нестанд. Бинобар шикояти муҳоҷирон онҳоро дар фурудгоҳҳои Русия ва ҳам гузаргоҳҳои заминии ин кишвар бо баҳонаҳои гуногун нигоҳ медоранд. Як қисмашонро аз фурудгоҳҳо дубора ба Тоҷикистон ихроҷ ва ё депорт мекунанд. Аз имнан дӯстони азиз, дар нашри нави рӯзгори муҳоҷир, ки рӯзи шанбеи гузашта пахш шуд, мо бо тафсил дар бораи навгониҳо ва маҳдудиятҳое, ки дар нисбати шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия ҷорӣ гаштааст, суҳбат намудем. Барномаро метавонед дар сомонаи Радиои Озодӣ ва ё саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube тамошо кунед.